Қайнои ҳурмат кардан. Қайно медонем, чӣ хел одам аст. Қайно домод ба дилаш месӯхтаги одам ким? Қайно. Ва духтараш ҷонаш насӯзидам, қайно ҷонаш месӯзад. Ӯ қайно ки нағз шави тайку, пага занатон арос кира буродам, қайно хез гӯшам мегӯяд: «Домоди ман нағз туганда», мегӯяд. Қайно домод касал шавад, якум қайно мепурсад, якум қайно хавотир мешавад. Чун медонед ми, чунки духтарам кӯча намонад, мегӯяд, метарсад. Қайно ҷош биёд, ҷои шумо кредит гирон метиҳад, шумои ҳурмат мекунад. Қайно бо ҳеҷ ки домодро ҳурмат намекунад. Шумои ҳурмат кунед, кам намешид қайно ёқи. Ҳо, майлаш, ҳамун люстри қиматона мегирам, қайнома деража иншон ба. Ҷуред, нишон тед. Мегирдан ко ҳаққоне. Ҳа, мегирам. Гапотон ба дилом гам шуд қайном ба. Ҳам зодрӯшам ҳамун қиматчи мегирам. Гифтан накоде, ҳурмат кардан нако. Ҷуред, ако.